Ассалому алайкум. Умедвор ҳастам, ки ҳар яки шумо хуб ҳастен. Бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. Имрӯз дарси мо дар бораи чӣ хел кори худро оғоз кунем, чӣ хел роҳи худро пайдо кунем. Бачаҳое ки аз нол, яъне интернетро намефаҳманд, компютер надоранд, яъне онҳо чӣ хел метавонанд ки аз нол то 100,000 рубл кор кунанд. Инчунин интернет магазин, яъне дар бораи сохтани интернет магазин, блогер шудан, боз якчанд дарсҳои SMM, хулоса боз якчанд роҳи пулкоркунии дигарро гуфта мегузарем. Дар охир барои шумо як хабари хуш дорам. Инҷо телефон ҳаст, телефонҳо. Дар инҷо инаш Redmi 9A, инаш Samsung A23 ва инаш бошад iPhone XR дар дохили корпуси 14 Pro. ин ки соҳиби ин мешавад, ҳатман дар охири эфир ба шумо гуфта мегузарам. Касоне ки бори аввал ба эфири ман даромаданд ё ки маро бори аввал мебинанд, биёед камтарак дар бораи худам гап мезанам, то ин ки онҳо маро шиносанд ва нагӯянд ки ин мисол эфире ки бошад, баъдан мо метавонем ки дарсро оғоз кунем. Ман Мубориз Аҳадов ҳастам. Тӯли 5 сол аст ки дар соҳаи блогерӣ дар YouTube канали Роҳнамо, дар Instagram, TikTok, Telegram, қариб дар ҳамаи социални сетҳо яъне каналҳои худро дорам. Инчунин якчанд интернет магазин, соҳиби ду компания, масалан Alabum, инчунин Davo Market, Aviakassa Alabum ва боз якчанд бизнесҳои хурди дигар ҳам дорем ки ҳамаи бизнеси мо тариқи интернет аст. Ман мехоҳам ки яъне бачаҳои худамонро ёд диҳам ки чӣ хел бо интернет кор кунанд, чӣ хел бе интернет кор кунанд. Хулоса намудҳои пулкоркунон мехоҳем ки барои шумо омӯзонем. Ассалому алайкум ҳамаи нафарое ки маро мешиносанд. Ҳамаи ки намешиносанд як бор дига ассалому алайкум. Нафарои YouTube ассалому алайкум ҳамаи шумода. Ман Некрузшоҳ. Ана узр. Ма ози даи боло Инстаграма комментариёша мекишам. Комментариё Инстаграм мекишам. Баъд ма камтар да поён нигоҳ мекунам, камтар да боло ҳеҷ гап надора, хиёл мекунам то мефаҳмед. Ман Некрузшоҳ. Ма ози шумода Инстаграма нишонтим. Яъне камтар паст кунам. Инстаграми ма Некрузшоҳ давҷам. Ягон каза тоф натоф да Инстаграм Некрузшоҳ поис метен, мара меёбед мефаҳмед ким чиям. Ма автори китобҳо дар бораи саморазвития ва дигар чизҳо. Шуд хуб беҳтарин. Фикр мекунам касоне ки акай Мубориза кам агар тамошо кардагӣ бошанд, баъзеатон мумкин мана шиносен. Ман Азиз Ормонов ном дорам, интернет маркетолог. Агентствои худам дорам ки мо интернет маркетинг заниматсия мекунем. Тӯли 3 сол аст ки, зиёда аз 3 сол аст ки мо бо ҳамин кор машғул ҳастем. ҳама гуна сохтани намудҳои сайт, реклама дар тамоми платформаҳои интернетӣ, пеш бурдани бизнес ба воситаи интернет, сохтани команда, продажа, ҳама ҳаминро мо кӯмак мекунем ба бизнесменҳое ки бизнеси худро доранд, вале намедонанд чӣ хел бизнеси худро пеш баранд, бизнеси худро продажашро зиёд кунанд, команда сохта наметавонанд, дар интернет пеш бурда наметавонанд, интернет магазин надоранд. Ҳама ҳаминро мо бо командаи худам ки ҳаст, командаи ман ҳаст, агентствои худам, мо ҳамин корҳоро мекунем. Ба соҳибкорон ёрдам мекунем ки бизнеси худро пеш баранд ва дар тӯри ҳамин 3 сол мо зиёда аз 100 компания хати сару кор кардаги ҳастем. Компанияҳои международӣ, яъне ҷаҳонӣ, ҳам аз Тоҷикистон буданд компанияҳо, ҳам ҳастанд компанияҳое ки дар худи Россия кор фаъолият мекунанд ва дар дигар давлатҳо кор фаъолият мекунанд. Мо бо ҳамон компанияҳо ҳамкорӣ карда бизнеси онҳоро пеш бурдаги ҳастем. Ва инчунин бо ҳукумати шаҳри Москва мо ҳамкорӣ кардаги ҳастем. Яъне худи ҳукумати шаҳри Москва бизнеси як проекти ҳамон ҳукуматро мо пеш бурдаги ҳастем бо ҳамроҳии командамон. Мақсад аз ин чи аст ки ҳар як ҳамин 100 та бизнесе ки мо пеш бурдаги ҳастем, ҳар як бизнеси мо пеш аз он ки он вай бизнесро мо пеш мебарем, мо меомӯзем, конкурентҳоша меомӯзем, аз дарун бизнеса омӯхта стратегия пеш бурдани ҳамон бизнесро мо месозем ва бо ҳамон кор мекунем. Яъне ин чӣ гуфтанӣ аст ки
агар ҳамин 100 та бизнеса мо ҳам кор кардагӣ бошем, ман ҳамин 100 та бизнеса медонам ки ҳамин бизнес чӣ хел сохтагӣ аст, чӣ қадар пул мебиёрад ба соҳибони ҳамин бизнес, чӣ хел роҳҳои ҳамона пеш бурдан дар кор, чӣ хел ҳамин бизнеса кушодан дар кор ва ҳамаи ҳамин ба воситаи интернет. аввал ман дар бораи историяи худам каме нақл кунам. Масалан, ман дар чӣ ҳолатҳо будам. соли 2010 омадам, дар як завод кор мекардам. вақте нав омадам, масалан забони русиро намедонистам. бисёр барои ман душвор буд. барои масалан то разрешение гирифтан моро дар общежит намемондан. мо маҷбур будем ки дар вагончаҳо хоб кунем. қариб як моҳ рӯзҳо ҳам хеле мегузашт. дар ин хунукиҳо дар берун кор мекардем. дар зимистон бениҳоят ҳаво сард буд. хай оҳиста оҳиста масалан бо мурури замон кам кам ҳамеша дар сарам як фикр буд ки чӣ хел рӯи худро пайдо кунам. вақте корҳои хунукро медидам, дилгир мешудам. зиндагӣ як ранг. боз шояд баъзеҳо фикр накунанд ки мисол зуд ба ҳамин ҳолатҳо расидагӣ. барои ман мехоҳам ки аз аввал барои шумо нақл кунам. дар ин ҷо мебинед, дар ин ҷо подвал, дар подвалҳо кор мекардем, дар ҳавои хунук куртка пӯшидагӣ. оҳиста оҳиста ҳамин тавр кӯшиш мекардам. ҳар бегоҳ меомадам. баъдан ин солҳои 2016-2017 буд. ҳаминҷо чӣ хеле мебинед, шаб мешиштам, ягон фикр мекардам, идеяи худро менавистам. ҳамеша ҷустуҷӯ мекардам ки як роҳеро ёбам ки бе ҳамин ҳам ман кор карда тавонам. оҳиста оҳиста хел планҳои худро менавистам. баъдан гирифтам як ноутбук, кам кам бо ноутбук кор мекардам. ҷустуҷӯ мекардам ки ягон роҳашро чӣ хел роҳҳои пулкоркунӣ. баъд оҳиста оҳиста ман ки технологияро камтар хубтар мефаҳмидам, шавқи гап задан, ба як кас фаҳмондан, ёд додан, ҳамин хел чизҳоро дӯст медоштам. ин чизҳо ба ман хело писанд буд. баъд соли 2017 буд, барномаи Чигап буд. барномаи Чигап вақте баромад, мардум ҳама бо Тоҷикистон бо барномаи Чигап гап мезиданд. онҳо як вақт шуд ки барномаи Чигап обновление шуд. баъдан мардум натонист, обновид карданд, вале программа хушро кор намекунад. ҳама программи кӯҳнаашро мекуфт. ман ҳаминро пайдо кардам ва пешкаши мардум гардонам. кори блогериро сар кардам. ва ҳамин тавр оҳиста оҳиста ин аллакай соли 2022 хайна шукри худованд ки ба ҳамин рӯзҳо расидем. акнун биёед ман чӣ хел аз ҳамин роҳҳо баромаданро каме барои шумо кушода кунам, камтар дар борааш нақл кунам ки чӣ хел рӯи худро пайдо кунем. масалан, агар дар бораи ин мавзӯъ ягон савол бошад, агар метавонед ки баъдан дар охири эфир савол ҷавоб мешавад, метавонед ки савол диҳед. хуб, акнун пеш аз рӯи худро пайдо кардан мо бояд барои худ савол диҳем. ҳар як кореро ки мекунем, мо дар пеши худ мақсад мегузорем, мақсадҳои калон. ягон кор бемақсад намешавад. шумо як бор ба худатон савол диҳед ки шумо чиро дӯст медоред, чӣ мехоҳед? мехоҳед ки мардумро ягон чизро омӯзонед, мехоҳед ки мардумро табобат кунед, мехоҳед ки мардумро кашонед, мехоҳед ки мардумро шикамашро сер кунед. як бор ба ҳамин савол худатон ҷавоб фикр кунед ки шумо чиро дӯст медоред. масалан, ман дӯст медоштам технологияро дӯст медоштам, гап заниро дӯст медоштам. мехоҳам ки масалан ягон кас ҳамин чизҳоро фаҳмонам. ҳамин чизҳоро вақте дӯст медоштам, ман ба хулоса омадагӣ будам ки мехостам ки мардумро фаҳмонам, лекин намедонистам ки чӣ хел фаҳмонам. боз акун дар ин ҷо баъди ин саволи ду пайдо мешавад. бояд мо соҳаашро муайян кунем. мо мегӯем ки ман мехоҳам ки мардумро табобат кунам, лекин шумо чашмашро, дандонашро, масалан хирург, кадом соҳа, инашро бояд интихоб. ки масалан ман технология ба ман маъқул аст, биотехнология, масалан интеллект, ё ин ки шумо соҳаи телефон, энергетика, кадом соҳаашро бояд хушро фикр кунед ва фаҳмед ки шумо кадом соҳа ба шумо маъқул аст. инашро бояд фикр кунед. акнун ҳисоб кунед, мақсади асосиро ёфтем ки мехоҳед ки чӣ кор кунед. дуюм, соҳаашро пайдо кардед. хуб, 4 пункти дигар мегӯям ки мо бояд
ба ҳамин саволҳо яъне ҷавоб ёбем. Акнун инҷо саволе ба миён меояд. Мо бояд ба чӣ кор машғул будан мехоҳем? Акнун ба ҳамин яъне машғулоти худро фикр кунед, ки яъне шумо мехоҳед ки дар чӣ кор дӯст медоред, яъне чӣ корро мекунед, ки дар ин ҷо бояд яъне психологҳо чунин мегӯянд, ки шумо метавонед ки ҳамин тавр гӯед, ки масалан ман дар кӯдакӣ яъне ба чӣ кор машғул будам, яке ягон кор мекардед, ки намефаҳмидед ки вақт чӣ хел гузаштааст. Яке медидед ки вақт гузаштааст, шумо лекин нафаҳмида мондед, яъне кори дӯстдоштаи худро. Бояд ҳамин чизро пайдо кунед. Баъдан метавонед гирду атрофи худатонро фаҳмед, ки мардум шуморо чун ягон кор мекунед, ҳамин ту ҳамин корро беҳад хуб метавонед, я аз дастат ҳамин кор зӯр мебиёд. Яъне шумо дар кадом кор мардум ҳам хел мегӯянд? Ин ба саволи дуюм. Яъне мефаҳмед, ки яъне шумо чӣ корро мекунед, ки мардум шуморо таъриф мекунанд, шумо аз ӯҳдаи ҳамон кор хуб мебароед. Рӯзи ин мавзӯи калон аст, ман мехоҳам ки каме кӯтоҳтар карда дар борааш гап бизанам. Баъдан боз худатон яъне ҳамин тавр рӯи худро ёбед. Саволи сеюм. Ин кор талабот дорад? Баъдан мисол шумо кори худатонро ёфтед, яъне чӣ мехоҳед, чӣ корро хуб метавонед. Акнун ин кор талабот дорад ё ин ки не? Ба ҳамин савол ҷавоб меёбед. Ва чорум бошад, фикр кунед, ки яъне ба ин савол, ки мардум барои ҳамин кори шумо тайёр ҳастанд, ки пул диҳанд ё ин ки не? Албатта вай коре бошад, ки яъне мардум тайёр бошанд, ки ба он услугаи шумо ё ки он чизи шуморо харанд, ё ки тайёр бошанд, ки истифода баранд. Бояд ки яъне ба ҳамин чор савол, чиро мехоҳед, чӣ корро хуб метавонед, ин кор талабот дорад, яъне мардум ба ин кор тайёр ҳастанд, ки платит кунанд. Хуб, вақте ба ин саволҳо ҷавоб ёфтед, аллакай шумо яъне роҳи худро метавонед, ки пайдо кунед. Акнун биёед бачаҳое, ки аз нол яъне интернетро хуб намефаҳманд, интернет надоранд, ноутбук надоранд, яъне мехоҳанд, ки ягон кор кунанд. Биёед як ду-се идея кӯтоҳ гуфта мегузарам. Дар ин ҷо чӣ идея шуда метавонад? Биёед як идея мегӯем, ки идея духӣ. Масалан шумо меравед як духи оригиналро мегиред 10,000 рубл. Баъдан масалан 10 шишачаи дигар флакон мегиред, мебуред ҳамон духи 10,000-ро масалан 10 флакон тақсим мекунед, 10 флакон мегиред, ҳамонро 2,000 рублӣ метавонед ки фурӯшед ё ин ки 3,000 рублӣ. Ин чиз ҳар як кас мехоҳад, ки духиро дар 10,000 баъзеҳо намехаранд, ки дар 2,000 вақте мегиранд, як бор мезананд, ки бӯш чанд рӯз меравад. Шумо мисол офтоберо ёфтед, духи оригинални гирифтед, аллакай инро овардед, як аз духи як чизе, ки метавонад, ки сарафани радио шавад, худашро реклама кунад. Дар як хона 5 нафар ман мезанам, ҳамин духи қариб як ҳафта бӯш намерад. Духи аз куҷо хардӣ? Фалонҷо. Чанд пул? 2,000. Манам ба якта биёр. Аллакай интереси мардум пайдо мешавад. Ҳисоб кунед, ки шумо дар 10,000 духи харидед, 2,000 рублӣ фурӯхтед, аллакай 10,000 рублӣ дигар кор кардед. Ин идея, ки шумо дар кор нест, ки масалан ягон расходи калон бошад, ягон риски калон бошад. Ин одаме, ки интернетро намефаҳмед. Хуб, акун боз биёед як идеяи дигар мегӯям, ки ман худам аз чӣ корро оғоз кардам. Ман чӣ хеле дидед дар завод кор мекардам. Баъдан кам-кам соҳаи блогериро омадам, боз бо акаи Ҳабибулло шинос шудам. Акаи Ҳабибулло хай бисёрҳо шояд мешиносанд, канали Голос Мигранта. Мо яъне якҷоя шудем, баъдан ба компанияи Даво, яъне ҳамонҷо ҳамвақт компанияи Даво буд. Дар компанияи Даво омадам 7,000 рубл мондам ва аз ҳамонҷо бор мегирифтам. Ҳар ҳафта мерафтам дар ҳамон одамои гирду атроф, ҷое ки ман дар заводи кор мекардам. ҳамон доруҳои гиёҳӣ лозим буд. доруҳои гиёҳӣ ба ҳар як ҳамон муҳоҷирон дар кор, мисол шамолзадагӣ, хунук кашидагӣ, ҳамаи инро онҳо яъне мехостанд харидор кунанд. Ман дар ҳамонҳо бурда фурӯхтам ва аз ҳамин ман дар як ҳафта 8,000 рубл кор кардам, ки яъне аввалин даромади ман аз соҳаи бизнес аз ҳамонҷо оғоз шуд. То ҳол аз ёдам намеравад. Шумо беҳтараш масалан дар гирду атрофи худ фурӯхтанро ёд гиред. Шумо метавонед равед офтоби мошинка ёбед. Масалан мошинка, чӣ хеле гуфтам, духи, аксессуар, ҳол бошад мисол ягон шапкаҳои ғафс, наскиҳои ғафс, навзе сезонаш. ҳамин чизҳоро мебиёед, дар гирду атрофи худатон мефурӯшед. Камтар тасаввуроти бизнесӣ пайдо мекунед. баъдан метавонед ки дигар корҳоро сар кунед. Инчунин боз як-ду идеяи дига мегӯям, ки метавонед ки дар ҳамон соҳае ки кор кардед, метавонед дар ҳамон соҳа ягон фикр кунед. Баъдан
оҳиста оҳиста масалан ман дар ҳамин даво аксионер шудам. Яъне аксияи даворо харидам, дидам ки компанияи надёжни даромади хуб дорад. Баъдан ман дар ҳамин компания аксияшро харидам. Бачаое ки ҳастанд, бисёр бачаое ки пул доранд, маблағ доранд, лекин намедонанд ки дар куҷо инвеститсия кунанд, яъне аксия кунанд, даромад кунанд. Биёед ягон соҳаеро мегирем ки масалан сохтмон. Биёед сохтмон, бисёр бачаҳо дар сохтмонҳо кор мекунанд, пул доранд, ин пулҳояшон меистад чанд вақт. Дар ин ҷо биёед идея мегӯям. Масалан дар бисёр сохтмонҳо кладовка, яъне амборҳо аст, дар подвалаш мешавад зиёдтар. Шумо метавонед ки дар ҳамон ҷо масалан барои кладовка харидан дар номи худтон метавонед харид. Агар шумо гражданин ҳастед ё набошедам, метавонед ки харидорӣ кунед. Вақте ҳамин котлован мекунанд дар стройка, вақте котлован мекунанд, шумо метавонед ки ҳамин вақт равед пешниҳод кунед. Дар ин вақт меред мегӯед ки мисол ҳамон кладовка чанд пули. Агар ҳамон 100 000 рубли бошад, шумо мехаред масалан 300 000 рубли 3 кладовка харидед, яъне 3 амбор. Вақте дом буд мешавад, вай аллакай 200 000 рубли мешавад. Яъне одамое ки он ҷо меоянд, ин чиз талабот дорад, рӯз ба рӯз дар кор мешаванд. Масалан баллонои зимни, мошини, баъзе чизҳое ки дар квартира монда намешавад, дар ҳамон ҷо мемонанд. ва ин чиз талаботи хуб дорад. Шумо аллакай нигоҳ кунед ки дом сар шуд, харидед. Дом буд шуд, аллакай 300 000 рубли дигар тариқи яъне инвеститсия кардан кор кардед. Дар соҳаи худатон шумо дар ҳамон ҷо кор кардед, аллакай ҳамон ҷоро медонед. Шумо харидед, ремонт мекунед. Агар бо 1 сол дигар гузарад, бо ҳамон қиматтар мешавад. Метавонед ки аллакай шояд 300 000 фурӯшед. ин ҳам дар соҳаи худатон. Ман танҳо сохтмонро интихоб кардам, яке аз соҳае ки мисол бисёре кас дар ҳамин кор мекунад. Агар идея гӯем бачаҳо, бениҳоят идея бисёр аст дар бораи ҳамин бе интернет ҳам кор кардан. Муҳим камакак фикр кунед, камакак сарро кор фармоед, баъдан метавонед ки кор кунед. Ман вақте ки омадам, ман тӯли 6 сол мешавад ки дар Москва қарор дорам. Вақте ки ман омадам, ман дар заводаш ҳам кор кардаги, грузчикӣ ҳам кор кардаги, баъд официант шудам. Вақте ки коронавирус шуд, ман аз кор вай кардам, сокращение ба 7 дидам, вақте ки официантӣ мекардам. Баъд ман оҳиста оҳиста ҳамин корҳои омӯхтам, чӣ хел ба воситаи интернет пул кор кардан сар кардам аз SMM-шикӣ. Яъне ман аккаунтҳои бизнесҳое ки одамо доштанд, бизнесменҳо, аккаунташонро дар Instagram пеш мебурдам. Шумо мумкин бовар накунед, лекин якум клиенте ки ман ёфтам, ман вай пеш бурдам, ман дар бораи ҳамин пулкоркунӣ ба воситаи интернет, чӣ хел SMM шудан, ҳамин корро чӣ хел пеш бурдан, ман умуман ба гуфти рӯсто соображение надоштам, ман тасаввурот надоштам. Ман просто хондам, ҳамин вакансия рафтам, гап задам, суҳбат кардам, гуфтам ман ҳамин одам ки ҳамин корро ман пеш бурда метавонам, ҳамин корро ман пеш бурдам. Ман клиентка договор кардам, 10 000 аввали пули худиам ман аз ҳамин ҳисоб гирифтам. Ман рафтам, вохӯрдем, гапзанон кардам, пула гирифтам. Ҳамон шаб ман дар метро 6 дар интернет пост додагӣ будам ки что такое SMM маркетинг, чӣ хел ҳамин корро кардан. Ман ҳамин кор кати омӯхтана сар кардам, баъдан курсҳо харидам, омӯхтам. Хулосаи гап ки агар хоҳиш бошад, ҳама корро кардан мумкин. Яъне агар ман ки ягон фаҳмиш надоштаму рафта договор карда, пули аввал худама гирифта, баъд ҳамон бизнеса пеш бурдам, ин ҳама ҳамин корро агар хоҳиш дошта бошед, фарқ надорад шумо SMM-шик шудани ҳастед, шумо блогер шудани ҳастед ё ки дигару дигар, агар шумо хоҳиш дошта бошед, ҳамин корро кардан метавонед. Ман ҳозир камтар мегӯям дар бораи кадом профессияҳо ҳастанд ки ҳамин ближайши будущем, яъне дар оянда шумо метавонед удалённо, яъне дар хона нишаста, дар дигар ҷойҳо, шумо шарт нест ки офис равед кор кунед ё ки дар стройка, дар дигар ҷойҳо, бо ҳамин корҳо шумо метавонед удалённо аз хона нишаста пул кор кунед. Ҳамин профессияҳоро мегӯям. Яке аз инҳо ин SMM-шик, яъне одаме ки ҳамон аккаунти бизнесменоро дар Instagram, дар социални сетҳо пеш мебарад. Ин таргетолог, одаме ки реклама мекунад дар Instagram, Facebook, ВКонтакте, Одноклассники, контекстолог дар Яндекс реклама мекунад. Дизайнер, сайтолог, одаме ки сайт месозад. Авитолог, одаме ки дар Авита мисол объявление мемонад, бизнеси дигарро пеш мебарад ё ки бизнеси худаша мекунад. ҳамин профессияҳо шумо агар ҳамин корҳоро омӯзед, ёд гиред, фарқ надорад мисол шумо дар куҷо ҳастед, шумо ҳамин корҳоро карда метавонед пул кор кунед. Барои чӣ ман ин корро интихоб кардам? Ман бисёр мехостам ки кори ман ҳамин хел бошад ки ман дар як ҷо, то есть ман саҳар хеста офис наравам ё ки ман саҳар хеста завод наравам, грузчикӣ накунам,
ман корам хе бошад ки ман хоҳам ки мисол пагоҳ хезам ва мегӯям ки не ман Тоҷикистон мерам ё ки пагоҳи дига мехезам мегӯям ман фалон шаҳр мерам, ман онҷа кор мекунам, ҳамин ноутбукам кати. Барои мисол ҳамин як 2-3 моҳ пеш нишастагӣ будем бо дигар бародарони тоҷики худамон ки ҳамин кор ки заниматся мекунанд, мо якҷоя ҳамин кора сар кардагӣ будем. Баъзеашон кати нишастагӣ будем соати 11 шаб дар ресторан, вақте ки суҳбат карда будем, просто яктамон гуфт ки биёин хезем Питер равем. мо просто гирифтем хестем Питер рафтем, барои мо хона наомадем, либос нагирифтем, компютери мо дар дасти мо, телефони мо дар дасти мо, кори мо дар дасти мо. Рафтем дар онҷо 3 рӯз истодем, дар ҳамонҷо удалёна кора кардем, бо омадем Москва. Мисол дар ҳамин сол ман зиёда аз 5-6 шаҳра гаштам. бо ҳамин як ноутбуки худам, бо як телефони худам меравам дар ин ҷо, дар он ҷо, дар куҷое ки ман набошам мисол кор мекунам, пули худамро меёбам. акнун мегӯям бо чӣ кор ҳамин профессияҳое ки шумо метавонед агар хел бисёр наомӯзедам, яъне бо камтар агар кӯшиш кунед, аз ҳама осонтаринаш ин барои мисол Яндекс.Еда ё ки Яндекс.Карта. бисёр бизнесҳое ҳастанд ки дар ҳамин Яндекс.Еда, дар Яндекс.Карта подключат кардагӣ нестанд ҳамон чизо. шумо мебиёед ҳамин чиза ягон душворӣ надорад. ҳамина просто камтар омӯхтан дар кор, вақт ҷудо карда шумо мебиёед ҳамин дар меёбед бисёр тоҷикои худамон бизнес доранд, шаурмишни доранд, мағозаҳои продуктови доранд, ресторан, чойхона доранд ки дар Яндекс.Карта ё дар Яндекс.Еда деливери нест. шумо ҳамина подключат карда пули худатонро кор мекунед. ин яке аз роҳҳои осонаш аст. Ягон душворӣ надорад. Барои мисол як шиноси худи ман бо ҳамин роҳ то 500,000 рубл дар як моҳ кор мекунад. Ин чизе ки ҳақиқат аст. мо чизе ки мегӯям аз таҷрибаи худам мегӯям. Умуман бисёр ҳастанд роҳҳои пулкоркунӣ. Ман камеашро ба шумо гуфта гузаштам, ҳамин корҳои омӯхтан дар кор. Боз як бори дига мегӯям таргетолог, интернет маркетолог, SMM-шик, дизайнер, веб дизайнер, одаме ки сайт месозад, IT, сфераи IT бисёр омӯзед, Telegram, мисол чӣ хел дар Telegram бот сохтан, интернет магазин сохтан, Яндекс.Карта чӣ хел подключат кардан, деливери чӣ хел подключат кардан. Бо ҳамин роҳҳо шумо метавонед ки аллакай пулҳои аввалини худатонро ба воситаи интернет пулкор кунед. умуман агар хел гирем бисёр гуфтаниҳо бисёр аст, лекин вақти мо кам аст. барои ҳамин ман сухана боз ба акай Мубориз медиҳам. саволҳо ки шуд, саволотонро нависед, бо дар охир агар ба ман савол бошад ба акай Мубориз, бо ман кӯшиш мекунам ки мисол бо саволҳои шумо ба алоҳида ҷавоб диҳам. ҳозир сухана ба акай Мубориз медиҳам. хуб, акнун мегузарем дар соҳаи яъне роҳҳои пулкоркунӣ тариқи интернет. биёед блогериро мегирем. блогерӣ яъне намудҳои пулкоркунӣ дар блогерӣ. ман тӯли 5 сол аст ки блогерӣ мекунам. дар YouTube яъне галочкаи худамро дорам ва мехоҳам ки яъне ҳамин таҷрибаро ба мардум омӯзонам. соҳаи блогерӣ яке аз соҳаҳои яъне популярни серталабо дар ҳамин шабу рӯз аст. шумо агар имрӯз яъне блогер бошед, дар кадом соҳае наравед кор карда метавонед ки бизнеси худатонро кушед. блогер будан яъне аудиторияи худро пайдо кардан, ин як таргоҳи центр доред ки ҳар рӯз дар таргоҳи центр даҳҳо ҳазор одам даромада мебаранд. агар шумо блогер бошед, дар канали шумо ҳам ҳар рӯз 10,000 20,000 нафар даромада мебаранд ки шумо метавонед ки дар ҳамон ҷо чизе ки дар кор аст фурӯшед. хуб, инҷо танҳо блогер, баъзеҳо мегӯянд ки агар ҳама блогер шавад, агар яъне ки тамошо мекунад. мақсад инҷо на танҳо блогерӣ. шумо метавонед ки яъне лични блоги худатонро дошта бошед. шумо таксист бошед, ҳар рӯз аз корҳои худ яъне бо чӣ хел клиентҳо вомехӯред, чӣ ҳодисаҳо мешавад, ҳаминҳоро видео карда монед. масалан духтурро мегирем. аз рафти кори худатон агар рафту агар масалан ягон кас барои шумо гуфт ки як духтур аст ки бениҳоят зӯр, хай шумо надидегед, бовар кардед, лекин як духтуре ки мисол меорам Умар Азизов, ина бисёриҳо мешиносанд, дар YouTube канали худашонро доранд, подписчики бениҳоят зиёд доранд, дар Instagram Умар Азизов, яъне аз протсесси корҳои худашон ҳамун чизҳоро ба мардум нишон медиҳанд, маслиҳат медиҳанд, дар бораи баъзе бемориҳо маслиҳат медиҳанд.
он кас яъне илми худашонро ҳам яъне монетизировать кардааистоданд дар интернет ва ҳам яъне кори соҳаи худашонро пеш бурда истоданд. дар ин ҳолат яъне ҳам боварӣ зиёд мешавад, ҳам аудитория зиёд ҷамъ мекунед, яъне ҳам боз ҳамон илме ки доред яъне рушд мекунад. Шумо кӯшиш мекунед ки бо бисёр чизҳоро омӯзед. Баъзе мардум барои шумо савол медиҳанд, ҳамон саволҳоро ба мардум ёфта ҷавоб медиҳед. ҳам илматон тараққӣ мекунад, ҳам аудиторияи худатонро меёбед. Боз метавонед ки дар ҳамон соҳаи худатон баъзе чизҳои даркориро реклама гиред. Ман ҳатто дар тикток дида будам ки як бемор касали қанд дорад, яъне протсесси корияшро яъне чӣ дору мехӯрад, чӣ кор мекунад, ҳамаи ҳаминро нишон дода. Аз ҳамин ҳам аудиторияи худашро ҷамъ кардагӣ буд. Хоб боз бисёр роҳҳои пулкоркунии дигар ҳам ҳаст ки дар ин ҷо масалан метавонед ки интернет магазин сохтан. Биёед ман дар бораи интернет магазин мегӯям, баъдан боз дигар роҳҳояшро дар ин ҷо дигар бахшҳо ҳастанд ки спикерҳо барои шумо гуфта мегузаранд дар соҳаи худашон. Интернет магазин, ҳоло агар шумо интернет магазин дошта бошед, яке аз соҳаҳои хело популярни аст ҳамин шабу рӯз, ки шумо метавонед ки агар бизнесатон тариқи интернет бошад, дар масалан ҳолатҳои кризис шуд, дар ягон ҳолатҳои ногувор ҳам шуд, шумо клиенти шумо ограничения надорад. Шумо метавонед ки баъзур кори худатонро пеш беред. Масалан агар дар Русия бошед, тариқи почтаи Русия ба ҳама ҷо метавонед ки равон кунед, доставка мекунед ба метроҳо. Ин чиз ман аз таҷрибаи худам гуфта истодам, чунки вақтҳои карантин, ҳар ҳолатҳои вазнин, дар ҳама ҳолатҳо мо клиентҳои мо ограничения надошт. Шумо метавонед ки аз тариқи яъне почта, здек ҳамин компанияро истифода карда борҳоро равон кунед. бисёр бачаҳои мо бизнес доранд, лекин ҳамин дар як ҷо мағоза кушодагӣ ҳамин дар як рӯз 5-6 бор мефурӯшанд ва ҳамин тар мегӯянд бизнес суст. ҳоло интернет магазин дар бисёр социални сетҳо истифода кардан мумкин. Масалан мо истифода мекунем тиктокро. ҳоло тикток дар Русия маҳкам буд, лекин якчанд роҳаш пайдо кардем ки бо тикток ҳам рафта истодааст. ҳатто видеое ки дар вақти пеш дар тикток мемудем, ҳоло ҳам мо тариқи ҳамон видео фурӯхта истодем, чунки реклами тикток бениҳоят реклами хуб аст. тариқи инстаграм мефурӯшем, дар ютуб реклама мекунем, дар телеграм. мо яъне дар 4 социални сет активна яъне рекламаи худро дорем. Инчунин дар Одноклассник, ВКонтакте сообщество, Фейсбук ин чизҳо ҳам мефурӯш, яъне клиентҳои худро метавонем аз ҳамон ҷо гирем, лекин асос аз ҳамин чӣ рафта истодааст, ҳамин 4 социални сет. хоб ман ба шумо тавсия медиҳам ки яъне соҳибкороне ки бизнес доред, ҳатман кӯшиш кунед ки ба тариқи онлайнӣ гузаронед. Инчунин бачаҳое ки яъне мехоҳед ки кор кунед тариқи интернет, бисёр роҳҳое аст ки шумо метавонед ки ҳамин корҳоро омӯхта пешбарӣ, яъне сохтани интернет магазин, инчунин социални сетҳо, алгоритмашро омӯхта, яъне соҳибкорони бизнесшонро метавонед ки ба онлайн дароред. Чунки бисёр соҳибкорони мо мехоҳанд, лекин намедонанд, барои онҳо специалист ёфт намешавад. ин чизро ҳатман ба шумо тавсия медиҳам. хуб дӯстони азиз, биёед вақти зиёди шуморо намегирам. ман дар бораи яъне дигар роҳҳои пулкоркунӣ ба некрӯзчиҳо суханро метиҳам. дар бораи яъне 1-2 роҳҳои пулкоркунӣ гуфта мегузарад ва дар охир ба шумо якчанд хабарҳои хуш дорем ки ҳатман эфирро то охир тамошо кунед. Главный гап ҳама бугум ки барои чӣ ма Россия омадагиам. Вақте ки штагӣ будем, як рӯз дар ҳамин инстаграм поён кардастам, нигоҳ мекунем ки як тоҷик мебурӯя, Мубориз Аҳадов. Оли вақт ман намешинохтам Мубориз Аҳадов. Ҳозир ва якам намедона ки ман гап дар бораи ҳамин тема гап мезанам. Медром вақти гап мезанам, тамошо мекунам, як бача ким ки дар бораи телефон фаҳмондастай 20,000 одам, 30,000 одам дар ютуб меёвам, 100,000 одам ҳамин нафара нигоҳ кардастиянд, бо ҳамаш майли. У вақт якум тоҷике буд ки ман дидам галочка дора. Гуфтам бесто, ман худмон блогерӣ мекардам он вақт, не ки бо гуфтам майли бест, но чихе мегуфтам. Барои ки мисол дар Тоҷикистон блогерӣ, устун кор кардан дар интернет ё ганда хиндан одамое ки блогерай ва ё медонанд ин чиза. ман гуфтам бестен, як бор пауза, кане чихе боша. тамошо кардам, баъд сар кардам уже видеои худман бироварданша. 1 декабри у сол буд. 1 декабри у сол ина то ин ҳамин вақта 96,000 подписчик шид. ай рӯи ҳамин темои ҳамин акае ки видео мекард. ман ба монанди ҳамин ака гирифтам. Просто иҷа чихелае ки ман худам мекардам ҳарчи видеоҳо ҳамон чиз набуд. Мисол
даводамо маъқул намешид. Уже ияка ки ҳамаи чизоро гузашта дидагӣ буд. Ман дидам ҳамин чизо уже гуфтам ки этамаё. Гирифтам видео кардам ки мардум да маъқул шид. Раз маъқул шид, кофтум роҳша моҳи март буд, апрел буд, ба акаи мубориза алоқа да биромадам ки акаи мубориз ман мехоҳам илма зиёдтар кунам ва мехоҳам ки ёд бигирам ами тарзи чизора чӣ мегӯянд через интернет бизнес кардана, через блог бизнес кардана. Россия омадам ки ҳар як қадамда любой тарафеш ки ҳастай через интернет як алан амуд бизнес, як алан амуд роҳҳои сункоркуниш. Эми ҳозир дар бораи духӣ гап задан мумкин бисёриҳо хид накарден ҳамин чиза, лекин беҳтарин роҳш ҳамиае. ҳозир мери 3000-4000 да ёнам қадара бутилкаи калон мегири духира, вообще маънӣ надорад. Ана ман мехоҳам ки ҳамин чиза шумо да нишон диҳем ки чӣ хел ҳамира через телеграм бикунанд. Чӣ хел шумо мисол як имина хитон не, мисол шумо метавонед ки корра қатъи дигаро кунем. Ман дар Тоҷикистон қатъи дига компаниҳо кор мекардам уже, не ки сумаш кам буд. Ман ана инҷа омадам ки беҳтар кунам. Ин курсе ки ҳозир инҷа мешавам гапу чапое ки ҳастае ҳама фикру гапое ки нақл мекунам. Ман мехоҳам ки худман ҳамон чиз да зур кунам қадди шумову. Чӣ ба не, чӣ ба суми кам кор кунем вақте ки суми бисёр будае. Чӣ ба вақти худо медодаему намегирифтаем. Обязательно ин чиза мекунем. Ман мехоҳам ки шумо да через телеграм, через ботош, через каналош чӣ хел туғри телеграм бисёр чизое дорад ки бисёрии мову шумо просто телеграм медонистем ки ай телеграм ҳар чӣ ёфта мешавад. Ман ҳозир ба ҳамин гап буд мекунам. қадди шумо некрӯзшоҳ буда акаи Азизмурод ҳозир файрод мекунем. Шумо да хела чиза нақл мекунанд ва дар бораи хела чиз мефаҳмонанд ки бовар дорам ки шумо да ёрдам мекунанд. Барои ки ман да ёрдам кард. Саломат бошен. Майлиш хайр. Бо алоқа даем. хуб дӯстон, мо ин чизҳое ки имрӯз барои шумо гуфтем, ин тақрибан 5 ё 6% ки аз дохили курси мо буд. бисёриҳо шояд огаҳ бошанд, яъне мо курси онлайни роҳнаморо ташкил кардагӣ будем. дар ин курси мо якчанд роҳҳои пулкоркунӣ тариқи интернет, яъне бе интернет бисёр роҳашро гуфта гузаштагӣ будем. акнун мо ният доштем ки бори сеюм ният доштем тақрибан моҳҳои март сар диҳем. Лекин як моҳи охир ман дар бораи роҳҳои пулкоркунӣ бисёртар ба бачаҳо гап задам ва бачаҳо зиёд хоҳиш карданд, муроҷиатҳо карданд ки вақтҳои охир кризис бисёр корхонаҳо яъне сакрашенро оғоз кард. Кор дар зимистон кам шудааст. яъне илтимос кардем роҳҳои интернет бо интернет пулкоркунӣ ҳамин хел роҳҳоро ба мо омӯзонед. Лекин ин чизҳо дар як ё ду видео фаҳмонда мешавад. инҳо соатҳо лозим аст ки барои то ин ки ин чизҳоро омӯзем. мо бо бачаҳо маслиҳат кардем ва ба хулоса омадем ки ҳамин чизро ба бачаҳо пешниҳод кунем, чунки онҳо вақт доштанд дар зимистон ки мисол ҳамин курсҳоро ба ҳазор омӯзанд. вақте тобистон мегирем дигар корҳо зиёд успед намекунем. ва ба хулоса омада мо курси роҳнаморо яъне боз кушодем, пешниҳоди бачаҳо намудем. мавзӯи курси мо дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед, яъне мо 3 тариф дорем. хислатҳои одамони муваффақ. дар ин ҷо бисёр бачаҳо намедонанд ки чӣ хел кори худро оғоз кунанд, чӣ хел практика кунанд корҳояшонро. яъне саҳар хеста намедонанд. баъзе хислатҳое доранд ки ин хислатҳо онҳоро ба қафо мекашад. дар ин ҷо чӣ хел вақти худро ҷудо кунед. ҳамаи ҳаминро дар ин якум хислатҳои одами муваффақ мо нишон додага ҳастем. дуюмаш бошад роҳҳои пешбарии тикток. тикток яке аз яъне социални сетое ки бениҳоят барои интернет магазин кушодан выгодна ҳаст. яъне зуд метавонед ки дар он ҷо аудитории зиёд ҷамъ кунед, хело чизи хуб фурӯшед. аз ҳамин ҳисоб яъне роҳҳои пешбарии тиктокро ҳам гуфтагӣ ҳастем. ҳоло дар Русия бошад мо ҳатто роҳашро ёфтем ки чӣ хеле ки пеш кор мекард ҳамон хел кор карда истодааст. ин чизро ҳатман боз дар курс як бори дигар мефаҳмонем видео карда. яъне чӣ хеле ки пеш буд, ҳоло ҳам метавонед ки тиктокро ҳамин тавр истифода баред, видео монед, аудитория ҷамъ кунед. инаш бошад роҳҳои пешбарии Инстаграм. мавзӯи сеюм роҳҳои пешбарии Инстаграм. ин касоне ки интернет магазин мехоҳанд ки кушоянд
инчунин ҳастанд одамое ки бизнес доранд, лекин наметавонанд ки ба тариқи инстаграм пеш баранд. боз метавонед ки ин роҳҳоро омӯхта ҳам худатон сайти худатонро пеш беред, интернет-магазин кушед, интернет-магазини дигаронро пеш беред. дар ин ҷо ҳоло масалан дар Русия таргет маҳкам шуд, лекин боз алгоритм баъзе чизҳое ҳаст ки масалан он чизҳоро шумо ёд гирифта метавонед ки дар як муддати кӯтоҳ аудиторияи хеле хуб ҷамъ кунед. ман дар Инстаграм дар давоми 40 рӯз тақрибан 25 000 подписчик ҷамъ кардам ки дар ҳамин видео как раз гуфтагӣ ҳастам бо чӣ роҳҳо. инчунин блогери касбӣ шудан дар ютуб, яъне чӣ хел блогери профессионал мешавем. ин албатта аз таҷрибаи худам ҳаст. ман дар ютуб аллакай кнопкаи ютуб галочкаи худро дорам. ҳамин роҳҳое ки ман чӣ тавр рафтам ҳамаи ҳаминро дар ин ҷо фаҳмондагӣ ҳастам. инин охирон бошад омӯхтани бозори интернет. бисёр бачаҳои мо дар сар идеяҳои зиёд доранд, лекин намедонанд ки аз куҷо корро оғоз кунанд, чӣ хел анализ кунанд, чӣ хел интернет-магазин кушанд. албатта агар шумо таҷриба надошта бошед, вақте интернет-магазин кушодед, кори шумо пеш намеравад, бо бисёр мушкилот рӯбарӯ мешавед. ҳамаи инро албатта мо аз таҷрибаҳо гуфта фаҳмондагӣ ҳастем. ин тарифи стандарт. хоб инҷо бошад тарифи премиум. ҳамин чизҳо, яъне омӯхтани бозори интернет пайваст мешавад. Яндекс, платформаи Яндекс. дар ин ҷо Яндекс Еда. агар шумо Яндекс Едаро омӯзед, метавонед ки ҳамин шабрӯз бисёр шаурма, чойхона, яъне бисёр ҷойҳо ҳастанд ки ба Яндекс Еда пайваст нестанд. шумо меравед ҳамин соҳибкорон я чойхонаю шаурма ҳаминҳоро пайваст карда аз ин пули хеле хуб кунед. ин барои шумо ягон расходи калон надорад. шумо метавонед ки дар як ҳафта 1-2 точка ёфта ба Яндекс Еда пайваст карда дар як услугаш тақрибан шумо 10 000 рубл мегиред. агар дар як ҳафта шумо профессионал шуда 3-4 та ёба дигар ҳисоб кунед, дар як ҳафта шумо 40 000 рубл кор мекунед. инчунин карта Яндекс карта пайваст кардан. ҳоло барои мо чизе ки лозим шавад тариқи навигатор, тариқи карта мекунем. масалан ближайши чойхона, ближайши сервис мегӯем, ёки ҳамин ҳар чизе ки ба мо даркор шад бо навигаторем ки бо карта мекунем. лекин бисёр бизнесҳои ҳамин шабрӯз ҳаст ки дар ҳамин Яндекс карта пайваст нестанд. шумо меравед ин корро ёд гирифта бизнесҳоро ба Яндекс карта пайваст мекунед. дар ҳар як пайвасткунидон шумо тақрибан 5 000 то 10 000 рубл метавонед ки гиред. инчунин роҳҳои реклама кардан тариқи Яндекс. агар мо ягон чизро поиск диҳем, баъдан пас аз муддати дар дигар сайтҳо медароем ки ҳамон чиз ба мо пешниҳод мешавад. ин корро ҳамин яъне Яндекс Директ агар омӯзед, ҳамин рекламаро сохта, яъне бисёр компанияро пеш мебаред. қариб ки ҳамаи компанияҳо ба ин рекламаи Яндекс Директ муҳтоҷ ҳастанд ки шумо ин корро тавонед ба ҳазур пули хеле хуб кор мекунед. хоб чорум, фурӯши хизматрасонии хуб. шумо ҳамин илмҳоро омӯхтед, чӣ хел рафта пешниҳод кардан, чӣ хел услугаи худро сохтан, клиентҳои худро ёфтан. ҳамаи инро дар ин гуфтагӣ ҳастем. инҷо бошад WhatsApp бизнес. ҳоло бисёр бачаҳо вақте интернет-магазин кушоданӣ мешаванд, дар сарашон ягона чиз меояд ки бояд сайт кушоӣ, дар сайт расход кунӣ, пеш барӣ. мо дар ин ҷо бо WhatsApp бизнес фаҳмондагӣ ҳастем ки ҳамаи товарҳои худро метавонед дар ҳамин WhatsApp бизнес монед. автоответчикро ба клиентҳо ҷавоб медиҳад, ҳатто товарро ба корзина парохта, яъне шумо аз ҳамон ҷо заказро мегиред, баъдан метавонед ки равон кунед. яъне тариқи WhatsApp бизнес ҳам мешавад ки интернет-магазин кушода пеш баред. хоб инҷо бошад дар веб пайваст мешавад. пас аз ин мавзӯъҳо боз пешбарии бизнес тариқи Telegram. дар ин чӣ хеле некрӯсиҳо гуфт, яъне роҳҳои бот сохтан, дар яъне группҳои худро пеш бурдан, автоответчик, ҳамаи ҳаминҳоро омӯхта шумо метавонед ки тариқи Telegram интернет-магазин кушоед. ё ин ки ин корро ёд гирифта метавонед ки яъне барои дигар соҳибкорон интернет-магазин кушода кори онҳоро пеш баред. пункти дигар бошад пулкоркунӣ аз Авито ва Юла. ин яъне шумо метавонед ки тариқи Авито якчанд роҳ гуфтагӣ ҳастанд ки яъне пулкоркуниро омӯхта метавонед ки тариқи Авито ҳам пули хеле хуб кор кунед. вохӯрии офлайнӣ, касоне ки вебро мехаранд, масалан як бор омада саволҳояшон аз пеш дода ҷавоб гирифта. акнун биёед дӯстон ҳисоб мекунем. ина калкулятор гиред, як бор ин мавзӯе ки мо дар ин ҷо гуфтем шумо ҳисоб кунед. ҳамин мавзӯъҳоро минимал намегирем. яъне ман нархи аз ҳама хурдашро мегирам. аз ҳама хурд нигоҳ кунед. хислатҳои одами муваффақ, яъне
агар ҳамин мавзӯъро личная эффективност масалан дар омада агар бинед, курсҳое ҳаст ки арзонаш аз 10,000 рубл сар мешавад. Арзонаш, баландаш то 350-400,000 рубл ҳатто ман дар интернет пайдо кардам. Бояд аз ҳама минимали 10,000 рубл мегирем. 10,000. дуюм, роҳҳои пешбарии TikTok. роҳҳои пешбарии TikTok тақрибан аз 5 то 10,000 рубл. Хоб, бояд мо 5,000 рубл мегирем. ина 5,000 рубл. роҳҳои пешбарии Instagram. роҳҳои пешбарии Instagram тақрибан аз 15,000 рубл сар мешавад. Яъне курсе ки не профессионал, аз ҳама оддӣ. SMM. баландаш то 300, 400, 500,000 ҳатто ҳаст. блогери касбӣ дар YouTube шудан. ин худи YouTube як курс сохтагӣ, курсаш просто ҳамхеле как презентация, яъне картинка мондагӣ, музика рафтост, ҳамхеле якта ҳамхеле мегузарад слайд шоу. 200,000 рубл меистад. хоб, биёед мо яъне курси YouTube-ро 20,000 рубл мегирем. 20,000. ҳисоб кунед, Яндекс.Еда, яъне платформаи Яндекс.Еда, ин бениҳоят платформа, яъне агар ҳар як таминро харид, яъне Яндекс.Еда алоҳида шумо метавонед ки 10, 20, 30,000, хай биёед 10,000. ина карта. Карташам аз 10,000, яъне курсашро биёед. Яндекс Директ 30,000 рубл аст. биёед мо минимални ҳисоб мекунем, платформаи Яндекс 50,000 рубл. 50,000. Ман асла минималниашро ҳисоб кардам ки сол дар интернет ҳаст. фурӯши хизматрасонии хуб. ин ҳам тақрибан аз 10,000 рубл сар мешавад. хуб. 10,000. WhatsApp бизнес. Инчунин дар инҷо таргет ин ҳаст минимални 15,000 рубл ёфт мешавад. Стандарташ ҳамон ҳам аз 15,000 рубл. ман як-ду курсҳоро рафтам ки випаш 35,000, 40,000 меистад, яъне стандарт аз ҳама оддеш 15,000 рубл меистад. фурӯши хизматрасонии худро WhatsApp бизнес аз яъне аз 7,000 минималнеш сар мешавад. мо 7,000 рубл мегирем. пешбарии бизнес тариқи Telegram. дар Telegram бисёр функсияҳо ҳаст. инро ёфтам ки аз 15,000 рубл сар мешавад то 70, 80, 100,000 рубл. ин ҳам ҳамаш нишон додагӣ нест. як қисмашро. баъзе ботҳоро бо нишон додагӣ нест. ина мо мегирем 20,000. хоб, сохтани интернет магазин аз 25,000 рубл сар мешавад. 25,000 рубл то баланд мерад. Минимални стандартиша ман гирифтам. пулкоркунӣ аз Авито ва Юла 20,000 рубл, яъне стандарташ. хай вохӯрӣ офарин. анакнун ҳисоб кунед. 10,000, 5,000, 30,000, 50,000, 50,000, 100,000 рубл шуд. 10, 15, 125,000, 145, 152,000, боз 45,000 дигар. ай плюс минус наздики 200,000 рубл. Минимални, мо минималниашро гирифтем. 200,000 рубл, яъне средни гӯем. боз шумо инҳоро боз меояд бо русӣ. бо ягон кас мисол вақте ин курсҳоро гирифта хондед, ба шумо ҷавоб намедиҳад ба саволотон, ягон савол пайдо шуд, дигар ин стандартиша ман гирифтам, ба шумо ҳеҷ кас намефаҳмонад. акнун мо ҳамаи инро, яъне барои шумо гирифтем бениҳоят арзон. Стандарт 6,000 рубл, премиум яъне 9,990 рубл, вип 18,990 рубл. ин аз числаи панҷум сар мешавад, яъне ин аз числаи шашум сар мешавад то даҳум ин ҳамин нарх. баъдан аз даҳум сар мешавад аллакай нархи асосии курс. шумо яъне ҳамагӣ ҳамин шаб то соати 12 бо ин нархҳои сурх аз пагоҳ то даҳум числа, яъне даҳум числа соати 12:00 ин бо нархи миёна. баъдан метавонед ки яъне стандартро 8,000 рубл, яъне 7,990, премиумро бошад 14,990, инчунин випро бошад 24,990 рубл харидорӣ кунед. ин
тарифҳои курси мо, яъне нархҳояш. Инчунин нигоҳ кунед, дар касе ки ин курсҳоро аллакай чӣ қадар бачаҳо хондан, отзивотшон ҳаст, мамнондагӣ ҳастанд. боз ман ин рақамҳое ки дар ин ҷо мебинед 926 39 48 38 метавонед ки муроҷиат кунед WhatsApp. хоб акнун дар ин ҷо касе ки курси яъне стандартро мегирад, курси стандартро якум результат нишон медиҳад, яъне курси стандартро хонд ва якумин шуда нисбати дигарҳо яъне результат нишон медиҳад, барои ӯ як телефон тӯҳфа карда мешавад. ин телефон тақрибан яъне то 10,000 рубл месад. акнун нигоҳ, касе ки премиумро гирифту якумин шуда результат нишон дод, рафт ягон чойхонаро пайваст кард ё ки интернет магазин кушод, Яндекс омӯхт, Таргет сар дод, канал кушод, яъне пас аз курс вақте ки тамом мешавад, инро мо аллакай баъд муайян мекунем дар гурӯҳҳо. касе ки якум шуда результаташро нишон дод, мо метавонем ки истифода кунем. акнун VIP касоне ки VIP-ро гирифтанд, якум результат нишон доданд, ба онҳо як айфони корпуси яъне XR дар корпуси 14 Pro ин телефон тӯҳфа карда мешавад, яъне барои одаме ки VIP-ро харид. Инчунин дӯстон азиз, як эълони дигар, 5 нафарро ман метавонем ки ҳамагӣ 5 нафар ҷо ҳаст гирем. албатта ин бо дигар хел нарх мешавад, инро метавонед дар ҳамон WhatsApp нависед. ман худам бо ҳамон бача кор мекунам, яъне кадом соҳаро интихоб мекунад, катеш пеш рафта то результат бароварда, яъне пулкоркунӣ, ҳамаи таҷрибаҳое ки дорам ёд медиҳам. ҳамагӣ 5 та ҷо ҳаст ки касоне ки агар ин хел хоҳанд, албатта офис мебояд, аз пеш суҳбат мекунем, ҳар як ҳамон чизро ёд медиҳам. ман ҳар рӯз вазифа метиҳам, аз рӯи вазифаҳо кор карда, яъне то результат мебаронем ки яъне чӣ таҷрибае ки худам дорам, ҳамаи ҳамонро аз пеш нишон дода, яъне ёд медиҳам. дар ин бошад фақат 5 та ҷой ҳаст, тамом. хуб дӯстон азиз, биёед акнун саволҳо бошад, агар комментариё мекушем, савол ҷавоб мекунем камтар, баъдан эфирро маҳкам мекунем. чӣ саволҳо ҳаст оиди курс, намедонам. хуб бачаҳо мехонанд. хуб курси мо 6 моҳ давом мекунад. пас аз харидан шумо 6 моҳ муҳлат доред ки яъне курсро хонед. курс дар Telegram мегузарад. чанд пул? 6 моҳ ҳамин нархҳое ки нишон додам, ҳамааш, яъне шумо кадом тарифро гирифтед, 6 моҳ шумо доступ доред, яъне дар давоми 6 моҳ бояд омӯзед, результат нишон диҳед. яъне рақамҳо инҷа дар поён 926 39 48 38 метавонед ки ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. барои касоне ки масалан як қисмашро медиҳед, як қисми дигарашро мо метавонем ки то 25 моҳи оянда, дераш то 25 моҳи оянда, яъне ба шумо рухсат медиҳем ки баъзеҳо мешаванд ки фақат дар ду бор, масалан 50%-ашро медиҳед, масалан то сар шудани курси мо 25 сар мешавад. ҳоло масалан продажа кушода шуд, аз 25 курс сар мешавад. вақте курс кушода шуд, шумо 50%-ашро медиҳед, мо аллакай дарсмониро сар мекунем, яъне то тақрибан худаш як моҳ шояд 50% курс барад. шумо аллакай 25 моҳи оянда бояд шумо пурра маблағи курсро супоред, баъдан шуморо мо иҷозат медиҳем ки яъне курсро пурра хонед. мо тафтиш мекунем, яъне бачаҳое ки мехоҳанд ки яъне соҳиби телефон шаванд, тӯҳфаяки результат, мо онҳоро экзамен мегирем, мебинем, экзамен мегирем, баъдан телефонро барои онҳо тӯҳфа мекунем. Обичный строитель ман тавсия медиҳам ки ақаллан премиум ё ин ки VIP-ро истифода мисол гирифта мехонанд, метавонанд ки масалан Яндекс.Ида пайваст кардан, Яндекс карта пайваст кардан, Таргет, баъзе корҳое ки метавонед ки дополнительно баъд аз кор омода, яъне пул кор кунед. инчунин масалан дизайнерия метавонед омӯзед. акун шумо кадом соҳаро хубтар мефаҳмед, ин чизаш барои ман нофаҳмо. ман агар кади шумо суҳбат мекардам, гуфта метавонистам кадоми ҳаминҳоро интихоб кунед. як идея гуфтам, шояд шумо беҳтар даромадед, агар инвеститсия кардан хоҳед, пулатон бошад, чӣ хеле гуфтам, ҳамон дар бораи кладовка, яъне пул инвеститсия кардан, ё ин ки боз як идея дигар барои бачаҳое ки квартира ремонт мекунанд, гуфта метавонам ки бисёр бачаҳои мо як квартира дар ин тарафи Москва, як квартира дар Московская област ҳам хел мегиранд. шумо вақте дом нав сар мешавад, визиткаҳои худатонро созед, зуд равед, яъне офис продажа медавред, ба ҳамон
квартира мефрӯхтагӣ ҳамун менеҷер гапзанон мекунед, ягон торт ягон чанг мебаред метед, визиткаи худатонро мемонед, мебинед ки аз ҳар як квартира 15,000 ки 20,000 метиҳам. вақте ягон кас медорад квартира мехарад аз ҳамун менеҷер, ӯ зуд пешниҳод мекунад ки на у нас мисол хароши мастера гуфта пешниҳод мекунад, визиткаи шуморо метиҳад, шумо масалан дар ҳамон як дом 5-6 квартира гирифта ҳамонҷа ремонт карда мегардед. Ба шумо шарт нест ки инструментҳо баред, иҷа равед, уҷа равед, дар ҳамон як дом мегиред, 4-5 квартира ремонт мекунед, 1 сол мегузарад. барои студентҳо бениҳоят возможности бисёр аст, чунки барои донишҷӯён вақти зиёд доранд. Шумо метавонед ки дизайнерӣ, таргет, қариб ҳамаи ҳаминҳо барои ҳамин донишҷӯё дар кор мешавад ки кадоме ҳамин завқ доред. Яндекс Еда, Яндекс Карта, платформаи Яндекс, омӯхтани бозори интернет ёки блогершавӣ, ҳамин махсусан барои донишҷӯ бисёр имконият аст ки кадоме ҳаминро хоҳед шумо яъне вақт доред рафта гапзанон карда, истифода карда. Муҳим ҳамин каме гап заданро хушро ёд гиред, тамом. акнун мо эфирро маҳкам мекунем. рақамҳое ки мондам нависед, чунки ҷойҳо ограничения дорад. мо пас аз пур шудани ҷойҳо дигар гирифта наметавонем. аллакай ҳоло дар партияи ки дуюм мо сар додем, зиёда аз 100 нафар хонандагони курсии роҳномо аст ки мо дар ин партияи сеюм, яъне патоки сеюм, бениҳоят количествои хонандагонро кам кардага ҳастем, чунки мо зиёд гирифта наметавонем. аз ҳисоби ки чӣ хеле қайд кардан, бачаҳо бисёр хоҳиш кардан, дар зимистон бекор ҳастем, вақт зиёд аст, ҳамин корҳоро ёд гирем. Мо маҷбур шудем ки пешниҳоди шумо гардонем. ҷойҳои холӣ хело кам ҳаст, метавонед ки аз ҳамин рӯз нависта аллакай худро номнавис карда ба қайд гирифта пешпардохт карда монед. хуб, умедвор ҳастам ки аз ин дарсҳои мо барои худ чизҳои заруриро гирифтед. рақамҳо закрепид мекунам дар комментария, ҳатман метавонед ба ҳамон рақамҳо муроҷиат кунед. рақамҳоро метавонед ки ҳоло скриншот карда гиред на 926 30 48 38. баъдан мон боз публикатсия мекунам дар Инстаграм, дар история. метавонед ки касоне ки эфирро успед накардан, ё ки ба WhatsApp нависед, мо дар бораи курс маълумотро мепартоем. худованд нигаҳбонтон бошад.